мо бояд инро бидонем. чизи дигар устод гуфт ситивои маркетинг медонед чи аст? баъзан нафаро гуфтан бале медонем, баъзан нафаро гуфтан на. ҳамон пирамидае ки ҳаст, мисоли оддӣ як нафар инҷо шоқаҳо мешавад, ин одам меёбад ва ин чӣ қадар одам зиёд ёбад, фоида ин ба мебиёд, боз ин идома ҳамин тариқ меравад. ин ситивои маркетинг мегӯянд, пирамида мегӯянд ё ки ҳар тавре ки ҳаст. акнун гуфт ин аз дин аст. мо ҳайрон шудем, чун медонем ки ситивой ва дигар чизҳоро уламоҳо манъ карданд. гуфт ба хотири бовар кунед, ман шуморо далел мебирам. гуфт ана инҷо паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам, инҷо паёмбар вақте ки нидо меояд аз ҷониби парвардигор, баъд дигар тақсим мешавад. ҳамин тариқ ин рафти инҳо домуллоҳо, уламоҳо, устодҳо дигар тақсим мешаванд, шогирдҳошон, аммо фоида боло меравад. ин танҳо мисол буд, агар мабоду хатогие бошад бахшиш, чун он чизе ки дар баъдан чизҳо омӯхтем, кӯшиш мекунем начаконда, нарезонда барои шумо бифаҳмонем. ҳамин тариқ чунин аст. вақте ки шумо барои ҷомеа рафту як мактаб кардед, ин қадар инҳо илм гирифтаанд, шояд аз ин дохили инҳо чӣ қадар кадрҳои бузург, ягон профессор, ягон олиме ки ӯ дигар садҳо шогирди дигар тайёр мекунад, дигар ҳамин тариқ чӣ кор мешавад? шумо ба баромадан мегирад. яъне шумо мактаб кардед, барои илм сарфа кардед ва аз ин натиҷааш шогирдҳо бузург меш чӣ қадар, яъне пас аз шумо ин дигар чакида меистад. Инчунин фарзанд муҳим ки дар зиндагӣ бештар барои тарбияи фарзанд мо бепарво ҳастем. падарони бузургвор, агар шумо оиларо мукаммал тарбия кардед, пас аз сари шумо бисёр рафт аз ҳамин дохили аз фарзандотон то набираҳотон 5 каса ё 2 нафара агар ки шумо ин қадар қавӣ хуб кардед, бо илм кардед, онҳо шояд дигар чӣ қадар шогирдҳои дигар тарбия кунанд, ҳамин тариқ меравад, ана маркетинг ана меравад, дигар чӣ қадар зиёд мешавад. ва ин тамом нашаванда аст. инро ҷория мегӯянд. садақа ва ҳар тараф ин ҷория акун маънои ин надорад фақат пул тиҳан ё чизи дигар, ё тиҷорат ҳамчунин аст. ҳамин гуна чандин далелҳои дигар овардан мумкин аст барои фоидаи ҷомеа, барои хизмат кардан. агар ки баргардем, устод баъд гуфт ки ту $1000 барои ман додӣ, акнун барои ман бигӯ, ту барои ман раҳмат бигӯӣ ё ман барои ту. гуфтам пулро ман додам, ман акнун бояд раҳмат бигӯям. ба чӣ хотир? ба он хотирашро мо барои шумо фаҳмондем ки дар асл ҳар коре мекунем ва ҳар чӣ ки мекунем, ин барои мо суръатҳисоб аст. шумо тасаввур накунед ки ҳамин тариқ рафт ё ин он. ин барои мо суръатҳисоб мешавад ва дар асл бой будан, ғанӣ будани моро дар он дунё нишон медиҳад. дӯстон, се чиз аст ки мардро сарсон мекунад. якум зан. агар зан солиҳа набошад, аз паси ӯ чӣ қадар вай мешавад? фарзанд ҳамин чунин. аз паси фарзанд бубинед ки баъдан ҳолатҳо мешавад ки то нисфи шаба кор мекунанд, баъдан нафарҳо ё ки қаловур ҳастанд ё чизи дигар, ба хотири чи як камо беш маблағ биёбем ва зиндагиро пеш барем ба хотири фарзанд. севум мол. ҳамин бемор шудани мо огоҳӣ аст. бемор мешавем, мегӯяд ба қадри неъмат рас, ва пас аз ӯ муфлис мешавем. ину оно ҳама тарафа ки парвардигор моро месанҷад, вақте ки дар сармон назад, ислоҳ ки нашудем, пас он гуна мол мо медиҳад ки дигар бадтарин ҷазо ҳисоб мешавад ки парвардигор он қадар молат медиҳад ки рӯзат ба ҳисобу китоб мегузарад ки дигар тамоми чизро фаромӯш мекунӣ. на оила, на парвардигор, на чизи дигар. дигар фақат умрат ба мол, ба пул, тиҷорат
давутост. аз ин сабаб дар ин бобат бо эҳтиёт бошед. бори дигар дар охир мегӯем чӣ гуна ба даст овардаед ва чӣ гуна сарфаш мекунед. ин ду савол аст ки шумо бояд ҳатман ҷавобашро пайдо кунед. ва мақсад ҳамчунин буд ки дар зиндагӣ дасти якдигарро бигирем, дар зиндагӣ кӯшиш кунем ки ба илм ҳамин замоне ҳаст ки мо хусусан мардуми тоҷик бояд аксар маблағро